ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. бародарони азиз ва гиромӣ, як гурӯҳ бачаҳо чӣ ба тариқи хатӣ, чӣ ба тариқи телефонӣ аз ман дар бораи оне ки онҳо дар шаҳрҳои Русия зиндагӣ ва фаъолият доранд, алалхусус бачаҳое ки дар мағозаҳо, магазинҳо кор мекунанд, аз ман пурсиданд. Ман ба тариқи телефона ба онҳо гуфтам, пурсиданд ки ҳоҷи бобо, ҳозир ҳамин рӯзҳои охир мақсад пешопеши омадани 1 январ аст, яъне соли нав. ва ин мардум вақте ки дар магазинҳо медароянд, ё ин ки дар ҳамсоягишон зиндагӣ мекунем, ё бо онҳо ҳамкорӣ дорем, моҳора мақсад с новим году мегӯянд. оё мо ҳам мақсад онҳоро табрик кунем? оё мо дар ивази ҳамин онҳоро мақсад як калимаи раҳмат бигем? бародарои азиз ва гиромӣ, ман барои чӣ аз китоби акаи домло муҳаммадӣ барои шумо ҷавоб гардонидам? ин фақат барои нафарҳое буд ки ин дар шаҳрҳои Русия кор мекунанд, бо ун мардум якҷояен, ҳамсоядорӣ дорен, ҳамкорӣ дорен. бубинен, дар як ошхона мешинен, хӯрок мехӯрен, дар як шаҳр зиндагӣ мекунен. яъне дигар шумо бародари азиз дар ҳама кор бо онҳо якҷояен. вақте вай медарояву шуморо мақсад табрик мекунад, шумо ҳамта нигаҳ карда хаб карда бояд бестен. аз рӯи ҳамон заруратҳоеро ки мисол ҳазрати домло овард ки бинобар он ки дигар имкони мақсад имконе нест ки аз ин кор худшона бародарои мо дур бигиранд, ва азбаски онҳо дар як деҳа ё дар як шаҳр ё дар як хона якҷо зиндагӣ мекунанд, модоме ки бо ҳамдигар ки омехта шиданд, пас онҳоро табрик гуфтан ва таҳният гуфтан, яъне на аз ҷиҳати динӣ, балки аз ҷиҳати зоҳирӣ, ба хотире ки ҳамин вақт замон ки талаботи ҳаминро дорад, ба ҳамин хотир дар баробари ҳамон вақте ки шуморо табрик мекунанд, шумо як раҳмат гуфтан ё ҷавобшона бо ба ҳамун шумо даам табрик муборак бошад гуфта, бинобар зарурат гуфтем иҷозатай. ира ҳамчун як зарурат шуморидан. боз мегӯм, ира на аз рӯи эътиқоди динӣ, бародарои азиз. бар ҳамин гапҳоро ҳама вақт дуруст фаҳмем, бародарои азиз. ман дар унҷа нагуфтам тоҷика соли нав қади табрик кунад. унҷа гуфтем вақте русҳо бо тоҷико ки якҷо ҳастанд ва якдигара ки мисол вақте миянд мешиносанд, бисёри шуморо мешиносанд, қатъитон ҳамкоранд. дигар илоҷи аз ҳамин мақсад ҳолат дур шидан ки нест, пас аз рӯи зарурат гуфтан иҷозатай. ва барои шумо гуфтам ки вақте ки зан гирифтанша ки аку ин қадар муҳимтар аст, ҳатто ҳазрат худша мегӯяд ки иҷозат шуд барои як соли нави онҳоро мисол баргардондани калимаи раҳмат ё ин ки мақсад шумо дар муборак бошад, инш дар баробари ин мега хеле мисол боз сабуктарай. барои ҳамин ин бародарои азиз ва гиромӣ, ин муроҷиат ва ин хоҳиши фақат мардуме буд ки дар берун дар он шаҳрҳо бо он мардум якҷо будану зиндагӣ мекарданд, ва дар ивази мақсад вақте ки моро ҳамин калимаро мегӯянд чӣ бигем, мо ҳаминро расонидем. бародарон, аллои меҳрубон бозам имонотонро комил кунаву хотимаи ҳамаи мову шуморо ба хайр созад. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.